сайёраи мо пур аз ҷойҳое аст ки тасаввуроти инсонро дар бораи ҳадду ҳудуди имкон дигар мекунанд. дар амиқтарин нуқтаи замин, хамидаи Мариана, қаъри уқёнус то бештар аз 11 километр фурӯ меравад. агар қуллаи Эверестро ба он ҷо гузорем, ҳанӯз ҳам садҳо метр об болои он хоҳад монд. баландтарин қулла аз сатҳи баҳр Эверест бо баландии 8848 метр рамзи бартарии қуллаҳои ҷаҳон аст. аммо ин ҳам тамоми ҳақиқат нест. агар кӯҳҳоро аз домана то қуллаашон чен кунем, бузургтарин кӯҳи рӯи замин Мауна Кеа мебошад, ки ин кӯҳи бузургтарини 10210 метра қисми зиёдаш дар қаъри уқёнуси Ором пинҳон аст ва танҳо қуллааш аз сатҳи об берун меояд. ва боз як ҳақиқати ҳайратангез: наздиктарин нуқтаи рӯи замин ба офтоб на Эверест ва на Мауна Кеа, балки қуллаи Чимборасо дар Эквадор мебошад. ин қулла ҳамагӣ 6310 метр аз сатҳи баҳр баланд аст, вале азбаски замин дар минтақаи экватор ва ё худ истиво каме барҷаста мебошад, қуллаи Чимборасо аз маркази замин дуртар ҷой гирифта, нисбат ба ҳар нуқтаи дигари баландтари сайёра, масалан Эверест ва Мауна Кеа, ба офтоб наздиктар аст. ҳар яке аз онҳо нодир ва нотакроранд. аммо имрӯз сафар ба сӯи яке аз аҷибтарини онҳо оғоз мешавад: Мауна Кеа, кӯҳе ки аз қаъри уқёнус то осмон қомат афрохта баландтарин кӯҳи воқеии замин ба шумор меравад ва дар қуллааш инсон ба ситораҳо беш аз ҳар вақти дигар худро наздиктар эҳсос мекунад. моҳи феврали соли 2021 муҳаққиқ ва сайёҳи амрикоӣ Виктор Висков ҳамроҳи доктор Клиффорд Капоно бори нахуст он чизеро анҷом доданд, ки фатҳи комили Мауна Кеа ном гирифт. сафар аз пояи воқеи кӯҳ дар қаъри уқёнуси Ором дар умқи 5116 метр поёнтар аз сатҳи баҳр оғоз ёфта, то қуллаи он дар баландии 4207 метр идома кард. ин танҳо расидан ба қулла набуд. мисли ҳар экспедитсияи воқеии кӯҳнавардӣ, онҳо тамоми масирро рафтаву бозгаштанд ва қариб тамоми роҳро танҳо бо нерӯи ҷисмонии худ тай карданд. танҳо барои поён рафтан аз қаъри уқёнус ва бозгашт аз дастгоҳҳои зериёбӣ истифода шуд. пас аз баромадан аз қаъри уқёнус, онҳо 43 километр масофаро бо қайиқ то соҳил тай карданд. сипас бо дучарха 60 километр роҳро то пойгоҳи воқеъ дар баландии 2743 метр аз сатҳи баҳр бо дучарха паси сар намуданд. дар анҷом бошад, бо тай кардани 9-6 километр масири кӯҳнавардӣ ба қуллаи Мауна Кеа расиданд. дар маҷмӯъ онҳо 9323 метр баландиро аз поя то қулла фатҳ намуданд. ин рақам аз баландии Эверест ки 8848 метр аз сатҳи баҳр аст ҳам бештар мебошад. кӯҳнавардон одатан фатҳи қуллаи Эверестро аз сатҳи баҳр оғоз намекунанд. онҳо аввал бо ҳавопаймо ба деҳаҳои баландкӯҳ мерасанд ва сипас қисми асосии кӯҳнавардиро аз пойгоҳи кӯҳнавардӣ оғоз мекунанд. масирҳои маъмул ба Эверест чунинанд: аз тарафи Непал пойгоҳи кӯҳнавардии Эверест дар баландии тақрибан 5364 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст. аз ҳамин ҷо кӯҳнавардон ба сӯи қулла минбаъд пиёда ҳаракат мекунанд. аз тарафи Чин, Тибет, пойгоҳи кӯҳнавардӣ дар баландии тақрибан 5150 метр қарор дорад. агар танҳо қисми воқеии кӯҳнавардиро ҳисоб кунем, кӯҳнавард бояд аз пойгоҳи кӯҳнавардии Непал то қуллаи Эверест тақрибан 3485 метр баландиро паси сар кунад. инро метавон бо экспедитсияи Мауна Кеа муқоиса кард. Виктор Висков ва Клиффорд Капоно фатҳи қулларо аз пояи воқеии кӯҳ дар умқи 5116 метр оғоз карда то қуллаи 4207 метра аз сатҳи баҳр баромаданд. яъне онҳо дар маҷмӯъ 9323 метр фарқи амудиро тай карданд, ки аз баландии пурраи Эверест нисбат ба сатҳи баҳр ҳам бештар аст. барои ҳамаи ин сафарро фатҳи комили Мауна Кеа меноманд.
ҷазираҳои Гавай макони зебо ва воқеан нотакрор аст. Ин охирин иёлотест ки ба ҳайати 50 иёлоти муттаҳидаи амрико шомил шуд. Ин як сарзамини ҷазиравӣ дар миёнаи уқёнуси ором буда аз дурдасттарин силсила ҷазираҳои ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Аз ҳамин сабаб фарҳанги он аз дигар минтақаҳои амрико фарқ мекунад ва барои ҳар касе ки аз қитъаи асосии амрико ба ин ҷо меояд, таҷрибаи ҷолибу фаромӯшнашаванда аст. ҳама ҷо сарсабзу хӯрам аст. вулқонҳои азим қомат афрохтанд ва ҳатто забони маҳаллӣ низ ҳифз шудааст. аз ин рӯ Гавай макони беҳтарин барои сайёҳат ва кашфиёти нав мебошад. мардуми Гавай бо замину баҳр пайванди амиқи маънавӣ доранд. онҳо аз ҳар тараф бо уқёнус иҳота шуданд ва дар гузашта тамоми равобити байни ҷазираҳо тавассути қайиқронӣ анҷом мегирифт. афсонаҳо ва эътиқодоти қадимаи онҳо низ ба кӯҳҳо, худоён ва пайдоиши ҷаҳон иртиботи зич доранд. дар фарҳанги онҳо вулқонҳо ҷойгоҳи муқаддас дошта ҷузъи ҷудонашавандаи ин ҷаҳонбинӣ мебошанд. боре ҳангоми мутолиа ба маълумоти ҷолибе дучор шудам. баландтарин кӯҳи ҷаҳон агар аз домана то қулла ҳисоб карда шавад на Эверест, балки Мауна-Кеа будааст. танҳо аз он сабаб бисёриҳо инро намедонанд ки зиёда аз нисфи кӯҳ зери оби уқёнус ҷойгир аст. ҳамин лаҳза фикри ҷолибе ба сарам омад. ман киштии зериобӣ дорам ва метавонам то ҳар умқе ки лозим бошад фуруд оям. пас чаро сайёҳати баҳриро бо кӯҳнавардӣ якҷоя накунам ва фатҳи Мауна-Кеаро аз қаъри уқёнус оғоз надиҳам? хеле хушбахтам ки бо доктор Клифф Капон ошино шудам. ӯ биологи баҳрӣ буда дар Гавай фаъолияти илмӣ дорад ва роҳҳои химиявии микроорганизмҳои баҳрӣ ва хушкиро таҳқиқ мекунад. аз ҳамон оғози нақша барои ман муҳим буд ки ин экспедитсия ҳатман бо иштироки намояндаи ҷомеаи маҳаллии Гавай баргузор шавад. мехостам ин сафар рисолати муштараке бошад. ман технологияро пешниҳод кунам ва шахсе ҳамсафарам бошад ки таърих, фарҳанг ва забони ин сарзаминро амиқ медонад. хушбахтона маҳз ҳамин орзу амалӣ гардид ва аз ин хеле сипосгузорам. дар асл ин экспедитсия назар ба он чӣ ки аввал гумон мекардам хеле душвортар баромад. вақте танҳо ба харита менигаристам, фикр мекардам ин ҳамон ҷазираи бузурги Гавай аст. магар чӣ қадар душвор буда метавонад? каме қайиқронӣ, велосипедронӣ ва кӯҳпаймоӣ тамом. аммо масофаи ҳар як марҳила, махсусан таҷрибаи шахсии ман дар қайиқронӣ, ин сафарро хеле сангинтар кард. ғаввосӣ ҳамроҳи Клифф хеле хотирмон буд. ӯ бори аввал савори киштӣ зериобӣ мешуд ва то он рӯз ҳеҷ гоҳ чунин ғаввосиро таҷриба накарда буд. тамошои эҳсосоти ӯ ҳангоми нахустин сафар ба қаъри уқёнус воқеан ҷолиб буд. мо зуд забони якдигарро ёфтем. ӯ аз дидани мавҷудоти қаъри уқёнус ки солҳои зиёд онҳоро аз нигоҳи илмӣ меомӯзад ба ваҷд омада буд. ин дафъа бошад онҳоро бо чашми худ медид. маҳз ҳамин бартарии асосии киштиҳои зериобӣ идорашаванда аст. ҳеҷ чиз ҷойи мушоҳидаи мустақими муҳитро гирифта наметавонад, ҳатто агар ин мушоҳида аз паси шишаи ғафси плексиглас анҷом шавад. пас аз анҷоми ғаввосӣ вазифаи навбатии мо расидан ба киштие буд ки киштии зериобиро аз он ба об сар дода будем. маҳз ҳамин қисми уфуқии масир дар рӯи уқёнус яке аз марҳилаҳои муҳимтарини экспедитсия ба ҳисоб мерафт. аммо қисми душвортарин қайиқронӣ буд. рости ман табиатан қайиқрон нестам. ин барои ман таҷрибаи нав буд ва маҷбур шудам пешакӣ тамрин кунам. мо чанд нави гуногуни қайиқро санҷидем ва дар ниҳоят қайиқи 3 нафараро интихоб кардем. дар он ман, Клифф ва мутахассиси варзидаи қайиқронӣ чанд кабрал нишаста будем. ин марҳила хеле душвор буд, зеро бояд бештар аз 43 километр масофаро тай мекардем ки барои чунин қайиқ роҳи хеле тӯлонӣ мебошад. шароити баҳрӣ низ ба нафъи мо набуд. мо қариб амудӣ нисбат ба мавҷҳо ҳаракат мекардем. шамол аз як самт мевазид, мавҷҳо аз самти дигар меомаданд. ҳар касе ки таҷрибаи чунин қайиқрониро дорад хуб медонад ки ин аз вазнинтарин шароит ба ҳисоб меравад. қисми зиёди роҳ мо муқобили ҷараёни оби уқёнус пеш мерафтем. хушбахтона қайиқ чапан нашуд. ин барои мо бурди бузург буд. бо вуҷуди ҳамаи душвориҳо мо бо тамоми қувват бел мезадем ва тавонистем нисбатан зуд ба соҳил расем. ба ҳисоби миёна суръати ҳаракати мо тақрибан 8 километр дар 1 соатро ташкил медод. мо саломат ба соҳил расидем.
расидем. Пас аз 43 километр қайиқронӣ хеле хаста шуда будем. аз ин рӯ шабро дар меҳмонхонае ки дар соҳили ҷойгир буд рӯз кардем. субҳи барвақти рӯзи дигар бошад марҳилаи навбатии экспедитсияро оғоз намудем ки он велосипедронӣ буд. қарор буд бо велосипед аз шаҳри ҳило то истироҳатгоҳе ки дар баландии 2743 метр ҷойгир аст 60 километр роҳро тай кунем ва тамоми ин масир танҳо боло мерафтем. ин қисми сафар имкони хубе фароҳам овард то муҳити гуногунии табиии ҷазираи бузурги гавайро аз наздик бубинем. мо аз соҳили пур аз дарахтони нахл оғоз кардем. баъдан ба минтақаҳои буттазор ки нимавулқонӣ буданд расидем. он ҷо дарахтони кӯтоҳқад зиёд буданд. ҳар қадар болотар мебаромадем манзара бештар ранги вулқонӣ мегирифт. дар баъзе ҷойҳо ҷараёнҳои қадимаи гудоза ки солҳо пеш сахт шуда буданд хеле равшан намоён буданд. дидани чунин манзараҳо воқеан ҳайратангез аст. дар масири велосипедронӣ нуқтае ҳаст ки аз шоҳроҳи асосӣ ки соҳилҳои шарқӣ ва ғарбии ҷазираро ба ҳам мепайвандад ҷудо мешавед ва ба самти нишебиҳои кӯҳи Маунакея ҳаракат мекунед. дар он ҷо қурбонгоҳе мавҷуд аст. тибқи анъанаи мардуми гавай ҳар нафаре ки мехоҳад ба Маунакея барояд аввал бояд дар он ҷо ҳадияи пешкаш карда дуо бихонад. ин рамзи эҳтиром ва гӯё дархости иҷозат барои қадам гузоштан ба кӯҳи муқаддас аст. мо низ ҳамин расмро иҷро кардем. клиф ҳадияеро омода карда буд ва аз ман хоҳиш кард ки онро пешкаш намоям. ӯ гуфт ки ҳамин тавр дурусттар аст. баъд худи ӯ дуо кун. пас аз анҷоми маросим бе он ки пуштамонро ба қурбонгоҳ гардонем ором ором ақиб рафтем. сипас савори велосипедҳо шуда роҳи худро ба сӯи кӯҳ идома додем. пас аз чанд километри дигар кӯталӣ хеле баланд шуд. аз таҳқиқоти пешакӣ медонистем ки дар қисми охирин кунҷи кӯталӣ то ба 17 дараҷа мерасад. барои ҳар нафаре ки бо велосипедронӣ сару кор дорад маълум аст ки чунин болоравӣ бисёр сангин аст. мо ба хулосае омадем ки пиёда рафтан тезтар хоҳад буд. аз ин рӯ велосипедҳоро дар канори роҳ гузошта ҷуздонҳоямонро бардоштем ва тақрибан 6 километри охирро пиёда тай кардем. дар аввал тақрибан 2 километри роҳ осон гузашт. вале баъд ногаҳон худро миёни абрҳо дидем. боронҳои кӯтоҳ мебориданд ва туман чунон ғафс шуд ки масофаи хеле наздик ҳам чандон дида намешуд. барои он ки нақлиётҳое ки аз ҳамин роҳ боло мебаромаданд моро бубинанд чароғҳои пешониро ба сар бастем, аммо онҳоро ба қафо равон кардем то ронандагон аз дур ҳузури моро эҳсос кунанд ва тасодуфан ба мо барнахӯранд. аз як ҷиҳат маҳз ҳамин қисми роҳ аз хатарноктарин марҳилаҳои тамоми экспедитсия буд, аммо ҳамзамон яке аз таъсирбахштарин лаҳзаҳо низ ба ҳисоб мерафт. абрҳои равон ва тумани печон гӯё моро иҳота карда буданд. ҳисси аҷибе ба вуҷуд меомад. гӯё худи кӯҳ моро назорат мекард. ҳатто чунин менамуд ки ӯ ҳанӯз моро пурра истиқбол намекунад, балки танҳо нишон медиҳад ки медонад мо ба ҳудуди ӯ ворид шудаем. гӯё моро огоҳ мекард ки роҳи пеши рӯ хеле баланд, хеле сард ва аз он чи тасаввур мекардем душвортар хоҳад буд. пас аз анҷоми марҳилаи велосипедронӣ қисми ниҳоии сафар оғоз гардид. кӯҳпаймоӣ. мо бояд аз баландии 2743 метр тавассути пайроҳаи кӯҳӣ то қуллаи Маунакея боло мерафтем. аз минтақаи барфпӯш гузашта то расадхонаҳои машҳуре ки дар қулла ҷой гирифтанд. он рӯзро бо пӯшидани таҷҳизоти кӯҳнавардӣ оғоз кардем. аз ин кор эҳсоси хеле хуб доштам, зеро муддати зиёд чунин либосҳоро напӯшида будам. либоси гарм, шимҳои муҳофизатӣ, ҷузвдон, асодастҳои кӯҳнавардӣ, ҳамаи ин барои ман муҳити ошно буд. ҳамин ҷо худро воқеан дар ҷои худ эҳсос мекардам. пас аз омода шудан ба ҳамон усуле ки аз аввал барои ин экспедитсия интихоб карда будем содиқ мондем. ба ғайр аз киштии зериёбӣ дигар ҳеҷ гуна воситаи нақлиёти муҳаррикдор истифода намешуд. аз ҳамин сабаб тамоми роҳи боқимондаро танҳо пиёда тай мекардем. ман то оғози пайроҳа пиёда рафтам. дар он ҷо клифро вохӯрдам ва баъд ҳарду якҷоя ба болоравӣ аз тариқи пайроҳаи кӯҳӣ оғоз кардем. қисми аввали пайроҳа ба роҳҳои маъмулии кӯҳнавардӣ монанд буд. зери по хок буд, аммо нисбат ба роҳҳои кӯҳии маъмул, масалан дар иёлоти Колорадо, сангҳои вулқонӣ хеле бештар ба назар мерасиданд. роҳ кӯталии зиёд дошт. дар асл душвортарин қисми болоравӣ ҳамон 2000 метри аввали масир буд, аммо мо ҳанӯз нерӯи кофӣ доштем. азбаски тоза ба роҳ баромада будем,
тавонистем ин қисми душвори роҳро дар муддати кӯтоҳ паси сар кунем. пас аз он ки тақрибан 2500 метр боло баромадем, нишебии роҳ каме сабуктар шуд, вале болоравӣ ҳамоно идома дошт. манзара низ тадриҷан тағйир меёфт. наботот камтар мешуд, фазои кушод бештар ба назар мерасид. аз дурӣ бошад барфро дидем. ин барои мо каме ғайри чашмдошт буд. ҳатто Клифф гуфт ки аз дидани барф ҳайрон шудааст, зеро одатан дар Маунакея барф пас аз боридан ба зудӣ об мешавад. ҳангоми кӯҳнавардӣ ҳамзамон бо чанд мушкиле рӯбарӯ мешавем. яке аз онҳо таъсири баландӣ аст. дар чунин шароит муҳим аст ки суръати худро дуруст нигоҳ доред, то нафасгир нашавед ва нерӯятон зуд тамом нагардад. масъалаи дигаре ки бисёр одамон ба он аҳамият намедиҳанд, танзими ҳарорати бадан аст. агар либосатонро пайваста мувофиқи шароит танзим накунед, арақ мекунед. баъдан бо вазидани шамол бадан хеле зуд сард мешавад ва ин метавонад мушкилоти ҷиддӣ ба вуҷуд оварад. аз ҳамин сабаб яке аз малакаҳои муҳиме ки кӯҳнавардон бо гузашти вақт аз худ мекунанд, маҳз идора кардани ҳарорати бадан мебошад. хушбахтона Клифф пай бурд ки ман ҳамеша либосамро вобаста ба шароит иваз мекунам ва ӯ низ ҳамин корро оғоз намуд ва бояд бигӯям ин усул натиҷаи хуб дод. аммо ҳар қадар ба қулла наздик мешудем, таъсири баландӣ ба Клифф бештар эҳсос мешуд. сардӣ низ тадриҷан зиёд мегардид. шамол он қадар сахт набуд, аммо ҳар қадар ба қулла наздиктар мерасидем, ҳамон андоза шиддат мегирифт. ҳангоми болоравӣ борҳо ба қафо нигаристем. аз он ҷо кӯҳи азими Мауналлоа дар тарафи дигар ва водии паҳновари байни ду кӯҳ ба хубӣ намоён мешуд. манзара воқеан ҳайратангез буд. абрҳо аллакай аз мо поёнтар қарор доштанд. мо дигар на дар миёни абрҳо, балки болотар аз онҳо роҳ мерафтем. ин манзара ниҳоят зебо ва хотирмон буд. бо вуҷуди ин як чиз рӯҳияи моро хеле хушҳол мекард. ба назар мерасид ки ин ҳолат махсусан ба Клифф таъсири амиқ расонд. мо дар муҳити орому зебо қадам мезадем. барф, кӯҳҳо ва манзараҳои нотакрори табиат моро иҳота карда буданд. дар як қисми роҳ баъди он ки аз кӯталиҳои сангини кӯҳ боло мерафтем, ба ағба расидем. аз он ҷо маҷбур шудем аз як пуштакӯҳ гузашта каме поён фароем. баъдан дубора ба роҳе баромадем ки мустақиман ба сӯи қулла ва расадхонаҳо мебурд. ин ҳам яке аз гузаришҳои ҷолиб ва ғайри чашмдошти тамоми сафарамон буд. дар марҳилаи охирин мебоист аз роҳи мошингарде ки ба расадхона мебарад боло мерафтем. ин қисмати роҳ аз ҷиҳати самтгирӣ чандон мушкил набуд, гарчанде кӯтали он хеле тӯлонӣ ба назар мерасид. мо бо суръати хеле ором ҳаракат мекардем. роҳ аз чанд гардиши тез мегузашт ва баъд аз чанде аллакай биноҳои расадхона намудор шуданд. каме дуртар дар тарафи рост қуллаи воқеии Маунакея дида мешуд. аз ҳама бештар маро он ҳайрон кард ки қулла пурра зери барф монда буд. ҳеҷ пораи санг намоён набуд. дафъаи гузашта ки инҷо будам, тамоми қулла танҳо аз санг иборат буд. аз ин рӯ чунин манзара барои ман ғайриёдӣ менамуд. вақте аввалин маротиба ба нишебии барфпӯш нигаристам, гумон кардам ки болоравӣ чандон душвор нахоҳад буд. дар рӯи барф изи пойҳо дида мешуд ва фикр кардам барф нарм асту метавонем мӯзаҳоро ба он фурӯ бурда бемушкилот боло равем. ва бояд бигӯям дар қисми поёнӣ воқеан ҳамин тавр буд ва ин масофа ҳам чандон зиёд набуд, тақрибан 100 метр. аммо баъд маълум шуд ки сатҳи барф сахт ях бастааст. ҳамин ки аз қаторкӯҳи танг ба самти қулла ҳаракатро оғоз кардем, ногаҳон шамоли бисёр сахт аз ду тараф ба мо зад. он чунон нерӯманд буд ки кӯлоҳи дӯстдоштаи маро ки ҳангоми баромадан ба қуллаи Эверест ҳамроҳам буд, аз сарам паронда бурд. вазъият дар чанд сония аз ором ба хатарнок табдил ёфт. Клифф лағжид ва рӯи ях ба поён сарозер шуд. ҳамон лаҳза дарк кардам ки ин қисми роҳ аз он чӣ тасаввур мекардем хеле душвортар аст. дарҳол ба ӯ гуфтам ки ҳаракатро қатъ кунем. асодастҳои кӯҳнавардиамро баровардам ва қарор додам ҳама чизро дуруст омода кунем. аз ӯ хоҳиш кардам ки аз паси ман биёяд ва бо диққат бубинад ки пойҳоямро чӣ гуна мегузорам, то битавонем аз як нишеби яхбаста бехатар боло равем. барои ман хеле муҳим буд ки то қулла якҷо бо Клифф бароем. вақте ба боло наздик мешудем, аз он хушҳол будам ки ин сафарро танҳо анҷом намедиҳам. ман эҳсос мекардам ки ин роҳро бо эҳтиром ба фарҳанг, анъана ва мардуми Гавай тай карда истодаем. агар танҳо мебудам ё беҳамоҳангӣ бо ҷомеаи маҳаллӣ чунин корро анҷом медодам, ин эҳсосро ҳаргиз намедоштам. ман тамоми кӯшишамро ба харҷ додам, то ҳар қадам бо эҳтиром гузошта шавад. вақте ниҳоят ба қулла расидем, дар дилам эҳсоси оромӣ ҳукмфармо буд. эҳсос мекардам ки ҳама чиз маҳз ҳамон гуна рӯй дод ки бояд рӯй медод.
вақте ба қуллаи кӯҳи 10210 метра расидем, бояд рост бигӯям, ҳаво ниҳоят сард ва шамол бениҳоят сахт буд. мисли бисёр экспедитсияҳои кӯҳнавардӣ дар он лаҳза дигар на аз шодӣ ҷаҳидан мехостем ва на сухан гуфтан. мо танҳо аз он ки ба қулла расида будем, сабукии бузургеро эҳсос мекардем, зеро аз шиддати роҳ хеле хаста шуда будем. мо оромона дар назди қурбонгоҳи қулла истодем. клиф бо овози паст дуо хонд. ман бошам танҳо дар сукути комил истода аз он лаҳза баҳра мебурдам. пас аз он ки чанд лаҳза дар сукут истодем, якдигарро табрик гуфтем, оғӯш гирифтем ва аз он ки ин роҳи душворо якҷо то ба анҷом расондем, самимона шод шудем. анҷоми ин кӯҳнавардӣ орому пур аз эҳсоси осоиш буд. На ҷашни пурғавғо, балки лаҳзаи пур аз эҳтиром ва қаноатмандӣ. ҷолиб он аст ки дар аввал баромадан ба Маунакия барои ман танҳо як машғулияти иловагӣ буд. ман аслан барои озмоишҳои баҳрӣ ва киштии асосӣ ба Гавайи омада будам. аммо ҳоло ки ин экспедитсияро ба анҷом расондем, аз он бисёр хушҳол шудам, зеро чунин таҷрибаро ҳеҷ гоҳ пеш аз ин надошта будам. ин сафар ду шавқи асосии зиндагӣ маро ба ҳам пайваст: бо киштии зериёбӣ ва кӯҳнавардӣ. имкони анҷом додани нахустин фатҳи мукаммали бузургтарин кӯҳи ҷаҳон, агар онро аз қаъри уқёнус то қулла ҳисоб кунем, баландиаш 10210 метр аст. барои ман воқеан як саргузашти нотакрор буд. ҳадафи ман танҳо фатҳи як қулла нест. ман мехостам ба одамон нишон диҳам ки бо истифода аз технологияҳои имрӯза метавон марзҳои имкониятро васеъ кард ва корҳоеро анҷом дод ки то ба имрӯз касе бо чунин тарз иҷро накардааст. бисёр вақт аз ман мепурсанд: чаро ин ҳама заҳматро ба худ раво мебинӣ? ҷавоби ман ҳамеша як аст: дар вуҷудам хоҳиши қавие ҳаст ки технологияҳои омӯзиши қаъри уқёнусро пеш барам. ба назари ман ин соҳа ҳанӯз ҳам ба қадри кофӣ рушд накардааст. дар баробари ин ҳамеша мехоҳам ҷойҳои навро кашф кунам, на танҳо маконҳои нав, балки роҳҳои нави саёҳат ва омӯзиши ҷаҳонро низ. экспедитсияи мо дар Гавай маҳз ҳаминро нишон дод. мо ғавосӣ кардем, масофаи дарозро бо қайиқ тай намудем ва сипас ба қуллаи кӯҳ баромадем. бо ин кор исбот намудем ки метавон миёни дониши мо дар бораи баҳр ва фаҳмиши мо аз хушкӣ робитаи нав ба вуҷуд овард. ин барои ман воқеан дастоварди ғайриоддӣ буд. бо эҳтимоли зиёд дигар ҳеҷ гоҳ чунин сафарро такрор намекунам. ин таҷриба воқеан ягонаву такрорнашаванда буд ва худро бисёр хушбахт меҳисобам ки имкони амалӣ кардани онро пайдо намудам.